дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. имрӯз мо бозии рафиқона дорем ва умедворам ки инам ҷолиб хоҳад буд. ёдрас мешавам ки дар миёни бозиҳои асосӣ бо ширкати иштирокчиён аз гурӯҳҳои гуногун ки дар ҳайати як тим муттаҳид мешаванд, мо бозии рафиқона баргузор мекунем ва ба фарқ аз бозиҳои асосӣ ҳисоб дар ин бозӣ то 6 аст, яъне 6 савол умуман пешниҳод мешавад ва бозам донишу таҷрибаи бачаҳо онро метавонанд муваффақ кунанд. метавонанд онҳо ба ҳамин 6 савол ҷавоб бидиҳанд ё баръакс. хуб, барои шумо муваффақият орзу мекунам ва ҳоло шуморо бо аъзоёни тими рафиқона шинос мекунам. дар ҳайати ин тим ширкат доранд Дурахшон Тағоев, Охунҷон Сулаймонов, Шоира Мирзоева, Сабрина Нигин, Саидҷон Саидов ва капитани команда Шодӣ Муродов. шумо аллакай бо қоидаҳои бозӣ ошино ҳастед ва умедворам ки бозии хуб нишон медиҳед. 6 савол умуман пешниҳод мешавад дар бозиҳои рафиқона ва кӯшиш кунед ки ба саволҳо ҷавоби дуруст пешниҳод кунед, зеро қоидаи аз ҳама асосии бозии мо ҳамин аст ки ҷавобҳои қисман дуруст ҳамчун ҷавоби нодуруст қабул мешаванд. аз ин рӯ кӯшиш кунед ки ҷавобтон дуруст бошад. барои шумо муваффақият орзу мекунам. марҳамат, рақами саволи аввалро маълум кунед. саволи рақами 2. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. аз замонҳои Пётр дар артиши русӣ як вазифаи махсусе буд ки ремонтёр ном дошт. ремонтёр. ва худи ҳамин ремонт мегӯянд ки ин калимаи фаронсавӣ аст асосан. ва яъне намояндаҳои ин касб чӣ кор мекарданд? онҳо дар ҳамон қисмҳо дар артиш, дар ҷузъутомҳо дар артиш як чизеро ки бисёр монда шуда буд, бо намунаи ҷавонтару бақувваттар иваз мекарданд. чӣ корро иҷро мекарданд онҳо? гап дар бораи чиҳо меравад? марҳамат, 1 дақиқа вақт доред ки фикр кунед. метавонад соат бошад. Сарбозо? Соат. Сарбоз будам. аммо чӣ аст ку? рӯшкаҳои навбадорӣ. зиёда фунусҳо мезанад. фунусҳо истифода мекард. ё ки умуман соатҳо шидаанд. соати марказ дар артиш як чиз истифода мешуд. соат. боз чӣ метавонад шуда? Соат. Ҳолочи аслиҳа доштан. Аслиҳа чӣ достан? Туп, танка. Танка ва туп. танк набуд. туп. як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. муҳтарам роӣ, ба ин савол кӯшиш мекунам худам ҷавоб диҳам. фикр мекунем ки гап дар бораи ҳамон гурӯҳи таъмиргарҳо ё ки устоҳое мерафт ки барои таъмири ҳамон ҷиҳо меомаданд. шумо савол фаҳмидед мо чӣ хел талаффуз кардем? гуфтем ки
онҳо як чизеро ки хеле мондаву хеле зиёд ине ки истифода шуда будан, хеле монда шуда будан, бо намунаи ҷавонтару бақувваттари онҳо иваз мекарданд. яъне онҳоро ба қисмои низомӣ мехариданд ва меоварданд. гап дар бораи чиҳо меравад? чиҳо метавонистанд онҷо бисёр монда шаванду бисёр яъне агар беҳол шаванд. гап дар бораи Россияи подшоҳӣ равад, Пётри чанд гуфтед? замонои Пётр. замонҳои Пётр ки бошад, гап дар бораи аспҳо меравад. гап дар бораи чи аст? аспҳои ҷангӣ. Асп? аспҳои ҷангӣ, бале. хоб яъне қисмҳое буданд ки онҳо асп доштанд бале. ва ҳамон ремонтёрҳое ки мегуфтанд онҳо аспҳоро иваз мекарданд. бале. бо аспҳои ҷамон иваз. хоб офарин, ҷавоб дуруст аст. дохилам инҷо гап дар бораи аспҳо мерафт. дохилам ҳамин гуна полкҳое буданд ки онҳо дар дохили онҳо қисмҳо ё ҷусӯтомҳои ки савораҳо буданд асп доштанд ва табист ки онҳо пир мешаванд, монда мешаванд, хаста мешаванд, бемор мешаванд ва онҳоро ҳамин гурӯҳи мардум ки онҳоро ремонтёрҳо мегуфтанд иваз мекарданд. саволи рақами 1 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар баъзе клубҳои Британия як муддат автоматҳоро гузошта буданд, яъне як таҷҳизот, мисли он ки ҳамин гуна таҷҳизот барои нӯшокиҳо ҳаст, ҳамин гуна таҷҳизот дар беморхонаҳо барои гирифтани бахилҳо ҳаст, яъне ҳамин гуна як таҷҳизот ё автомат. ва он чизе ки аз он ҷо мехариданд, ин барои занҳое буд, барои бонувоне буд ки баъди анҷоми кори он клубҳо ба хона бояд мерафтанд. чӣ мефурӯхтанд аз он автоматҳо, яъне аз он таҷҳизоти фурӯш? савол камтар равшанӣ меандохтед. он дар клубҳо буд, дар клубҳои бритониёӣ ва баъзе таҷҳизот мисли он ки таҷҳизоте аст ки шумо аз он об мехареду чизҳои дигар, қаҳваву мисли ҳамин таҷҳизот, вале аз он занҳо ки дар он клуб истироҳат мекарданд чизи дигар мехариданд ва он чиз барои онҳо барои ба хона рафтан дар кор буд. чӣ мехариданд аз он автомат, аз он таҷҳизоти фурӯш? гап дар бораи замони нав мерафта бошад. бале акнун ин автоматҳо ки ин гуна имкониятҳоро доранд замони хеле қадим набуданд албатта. хуб, марҳамат, 1 дақиқа вақт фикр кунед. барои хона рафтан як зан дар мисол гиред, як зан клуб меравад, бошгоҳ меравад, рақс мекунад. барои дар ҳамон клуб қарз мегира, меравад хона пулаш дар клуб чиро аз даст медиҳад? зебогӣ, макияж аз даст медиҳад ё ки баръакс тафаккурш уже вақте ки Когда кор нестаем. Косметика. ё ки чизе ҳаст ки барои тоза кардани ҳамон макияжеш мегирад. Салфетка. дар ҷои офиши салфетка пӯшад не аппаратҳои дастгоҳе ҳаст ки ҳамон чиза медиҳад, Медиҳад, автоматҳо. фарқ нест уҷа пула ти метавонад ки туда қоши сунъӣ битӣ. фаҳмам. шояд ҳамин қош бошад, ба хотире ки рақсу бозӣ мекунад хона бисёртар миҷа истодаем барама зано бештар чиз миҷа истодаем барама сунъӣ миҷа бо парика мемонад ана мешавад парик. 1 дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста. тареки Хали захири нест. муҳтарам, роҳи баҳси мо нав Оғоз. ҷӯш гирифт. хоҳиш мекунам 1 дақиқа иловагиро истифода кунед. тамом, 1 дақиқа вақти иловагӣ дорем. умедворам ки ҳоҷат ба такрори савол нест ва марҳамат, Не, албатта. фикр кунед. Намо энергетика чи нест?
не Мушаки вай кор. барои ҳама дастраса чизе ки О. хос барои О чизе зан ҳаст. О. мумкин не ки макияж аз гай суда мебара вақти Ами пуррамиш кунӣ. макияж хатсан бо чи? барои хона рафтанаш бояд бигира бара. Ҳасти мақсад ами ваяш муи сар нада чӣ хел безеб метувар бе муи сар мақсад чӣ хел аз таза и он ҷавонаро надора ки дар дурум будро гум кана бахара и ҳатман бояд Мешавад. барои хона рафтанаш бигира бара бояд чӣ мебара чӣ метавонӣ пояфзол поязо ё Инҷа? мумкин ягон клубе боша ки мақсад карта қатъ медорегу ҳастай ҳамун карта бо дафъаи дигар омадан дар кор шава мегирам меравад дафъаи дигар омадан ва истифода не мебарад барои пешай хона рафтан мегирад меравад айс омадан мегирам меёрад не сере ки қаблан дорам я дар Нигоҳ клубам кунед. чизае даст метем бетя идофа Бо истифода барои мебара дубора ҳамроҳ бахтам. метия истифода мебара тамом визит як дақиқа вақти иловагии шумо ҳам сипарӣ шуд марамат ки ба савол ҷавоби дурустро пешниҳод мекунад муҳтарам рои ба ин савол аъзои дастаи мо мирзои ҳашоира ҷавоб медиҳад марамат муҳтарам роҳи мутаассифона чӣ тавре гуфтем клубҳое ки шумо гуфтед дар он клубҳо бояд шояд шарте бошад ки клубҳо ҳамчун карта ё ин ки визиткае мегиранд ки бо тавассути он дохил мешаванд дар ҳамон ҳолат ҳангоме ки онҳо аз клуб мебаранду ба хона мераванд дафъаи аввал ки медаранд он картаро вақти картаашон ба итмом мерасад картаи навро мехаранд аз ҳамон дастгоҳ ҳангоме ки ба хона мераванд барои дафъаи дигар омадан ба онҳо кӯмак мерасонад яъне бо тавассути ҳамон метавонад ки дафъаи дигар дарояд фаҳмо вале ҷавобҳои дигар чианд агар ман гӯям ки он як чизе барои пӯшидан буд пояфзол. рости палтоҳояшон ки либосҳои бояшон мемонанд ин гирифтан Пояфзол наздиктора. хуб Пояфзол шояд бошад. пойафзол инҷо духтари Яъне оно дуюме ки дар пой- дастаи мо аст сабрина пешниҳод мекунад ки гап дар бораи пояфзол пойафзол яъне ки аз он тараф бепойафзол меомадан сабрина Гум мекарданд шояд. шояд гум мекардан ё пошнабаланд буд меканд хуб хелам буд ва аз ин ҷо аз ин автомат мехаридан пойафзоле ки пошнабаланд буд не аз ин автомат пойафзолеро мехаридан ки ба хонаашон раванд чӣ гуна буд то хонаашон аллакай пӯшида шуда буд пояфзоле мехаридан ки ба хонаашон оно баранд ба клуб меомадан бо пойафзоли пошнабаланд ва вақте аз ин тараф мерафтан осон роҳгар бошад яъне ки бепошна буд чӣ буд бепошна бисёр азоб кашидем ва ҷавоби дуруст ҳамин аст оно аз ин автомат пойафзоле мехаридан ки пошна надошт ва роҳгардишон осонтар буд ба ҳар сурат ҳолатҳое ҳам ҳаст ки дар масалан толорҳо ҳангоми нишон додани намоиши муд бисёриҳо маҳз бо сабаби он ки пошнаи баланд мепӯшанд меафтанд ва ина бисёр шумо диден ситораҳое ки дар рӯи саҳна меафтанд саволи рақами 3 таваҷҷӯҳ кунед ба савол аз нуралӣ каримов аст омӯзгор деҳаи доробӣ ноҳияи ховалинг варзишгарон аксаран баъди мусобиқот ҳамон корро анҷом медиҳанд ва бояд гуфт ки ин корро як вақт масалан як давандаи бритониёӣ ҳам анҷом дода буд ва бисёриҳо ин корро анҷом медиҳанд хуб ва сабабаш ин буда ки аксбардор як вақт хоҳиш мекунад ки худи варзишгарон ягон амали ғайриоддиро анҷом бидиҳанд то дар акс бисёр ҷолиб ба назар бирасанд ва вақте ки варзишгарон ҳамон корро мекунанд ва ба суратгир бисёр писанд меояд ва ҳамин гуна ин анъана пайдо мешавад ва шумо гӯед ки гап дар бораи кадом амалу ҳаракати варзишгарон мерафт ки онро аксаран суратгирон акосӣ мекунанд ва он асосан баъди
анҷоми мусобиқаҳо аст, баъди ҷамъбасти мусобиқаҳо аст. Савол фаҳмо аст? яъне маротибаи аввал шояд ки суратгирон ҳамин гуна аз варзишгарон даъват карданд ки ягон амали ғайриоддиро анҷом бидиҳанд ва варзишгарон ин амали ғайриоддиро анҷом доданд. гап дар бораи кадом амал меравад ки акнун суратгирон акосӣ кардани ин ҳолата бисёр хуш доранд ва дар бисёр сурати варзишгарон мо ҳамин ҳолата мебинем. марҳамат фикр кунед. мумкин ягон ҳодисае ки ҳамон дашам ҳолат ҳаст барои аксгирӣ баъди мусобиқа газидани медал. баъд чист ё намоиши намуваи ки мегиранд. либоси болоиро мекашанд, аз поёни либос бо як либоси дигар расм дорад фақат. ис як варианти дигар парчамош набардорам парчам мебардоранд бо парчам сурат гирифтан. се ташидан се вариант чиз газидани медал ва парчам бардошт бо чӣ ҳолат ҳаст? боз чӣ ҳолат ҳаст? ҳолате ки гирья мекунанд дар он момент ҳаст ҳодисаи бисёр чизҳода мебаранд. ҳолатҳое ки командае ки мақсад ғолиб меояд як шуд як нафар агар ам надода бошад ин дар ҳолати старт қарор дошта бои ҳабиба я бо пинан охирта чаштай буд замин да сажда мекунад кӯи ҳодисаҳо масай як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад. муҳтарам роӣ ба ин савол кӯшиш мекунам худам ҷавоби дуруст диҳам. гап дар бораи маросими аксбардорӣ пас аз хатми мусобиқа меравад фикр мекунам ва анъанаҳо чанд то ҳастанд. масалан яктоаш газидани ҳамон медал бо як тарафи дандонҳо, ин як ҳолат. ҳолати дигар парчамро оғӯш кардану гирья кардан, ин дуюм ҳолат. сеюм ҳолат дар ҳолати старт қарор доштан, ин сеюм ҳолат. ҳолати дигар ҳаст либоси болоиро вақте ба бар мекунанд, либоси таҳ доранд, бо истилоҳ майка ҳаст. дар ҳамон майка акси ягон қаҳрамони ҳамон миллат инъикос ёфтааст. инаш аллакай аз эҳтимол дур аст, вале варианти ба ҷавоби дуруст наздиктар фикр мекунам ҳамон газидани медал бо як гӯшаи дандонҳо аст. хуб, ва ин чиз барои суратгирӣ бисёр ҷолиб аст. шудӣ? бале, фикр мекунам ки ҷолиб менамояд. ин мисли он ки дар вақти ашрозамони баҳрӣ холис будани тиллоро ҳамин хел месанҷиданд, не? ва вақте тиллоро мегазиданд, тиллои холис, тиллои тоза мулоимтар мешудааст ва дандон метавонистааст ки онро пай кунад. ва тахминан ки ҳамин гуна як анъанаҳо аз ҳамон вақт боқӣ монданд. ва варзишгарон ҳамчун акнун медалҳои тилло ки ҳаст, дар идомаи ҳамон анъана ба қавле медалҳоро чӣ кор мекарданд? Мегазиданд. хуб, ҷавобе ки шумо додед шодиб, ҷавоби комилан дуруст аст. ҳаминҷо гап дар бораи ҳамон анъанаи газидани медал аз ҷониби варзишгарони ғолиб буд ки фикр мекунам идомаша шумо бо баъзе маълумоту бо баъзе шарҳҳои дигар шунидед. саволи рақами 12. умедворам ки ба ин савол ҷавоб дода метавонед. шумо дар мавриди бозиҳои гладиаторҳо маълумот доред ва тасаввур кунед ки онҳо субҳу шом баргузор мешуданд. хуб, ва ҳамин гуна ҷанги ҳайвонот яъне субҳ сурат мегирифт. ва як чизи аҷоибаш ҳамин буда ки дар ҷанги гладиаторҳо тавре ки Сенека ҳам навиштааст, хуб як гурӯҳе қисмати гурӯҳи дигарро ҳал мекард. шумо гӯед ки ин кадом гурӯҳ буданд? яъне
таври Сенека менависад дар ин муҳорибаҳо, яъне дар муҳорибаҳои гладиаторҳо як гурӯҳ қисмати як гурӯҳи дигарро ҳал мекард. шумо ҳарду ҳамин гурӯҳро пайдо кунед ки гап дар бораи кадом гурӯҳҳо меравад? Киҳо? Гап дар бораи киҳо меравад? марҳамат, фикр кунед. Гладиатор худаш. мумкин гурӯҳҳое буданд ки ягон камбудӣ доштанд, гурӯҳи дигар он ро Охидаҷиатш башкам ки ғолиб мебарад. ҳатман гап дар бораи як даста намерад. гап дар бораи ду даста рафта зад. Вақте ки ду даста мисол ягон бозӣ ам бошад мекунад, вақте ки дастае ки ғолиб омадааст, мумкин он дастаеро гӯяд ки ин хел камбудӣ доштед, ягон ваяшо гӯяд. шояд ҳамун ромкунандаи ҳамун ҳайвонотро бошад ки Мумкин. тақдири дигарро ҳал мекарданд. То ҳамира дар назар дорам. Барои ки як ҳайвона як каса метавона ягон вақт дрессировать кунад ёки ба худаш ром кунад. ҳатман унҷо гурӯҳи гурӯҳи ромдани ҳайвонҳо. ҳайвон бошад метавонад. унҷо ҳатман гурӯҳ гуфтаам меёрам дар назар гирифта мешавад ки гурӯҳи ромкунандагони ҳайвоноти ваҳшӣ ҳал мекарданд тақдири одамонеро ки Як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. Марҳамат, сардори даста, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? муҳтарам роҳиб, ба ин савол узви дастаи мо Дурахшон Тағоев кӯшиш мекунад ҷавоби дурусте. бо аҳли гурӯҳ ба хулосае омадем ки инҷо вақте ки мумкин ягон гурӯҳе бошад ки вай ягон гурӯҳе бошад ки мисол амин шинохтаи амин ҳайвонҳои ваҳшӣ мебошанд. вақте ки ромкунандаҳои амин ҳайвонҳои ваҳшӣ мебошанд, мумкин тақдири одамҳоро аминҳо ҳал кунанд. Одамҳо, яъне кадом одам? бозингаронро вақте ки Чӣ хел тақдири онҳоро метавонанд ки ромкунандаҳои ҳайвонҳо ҳал кунанд? гурӯҳи одамҳо меравад ки барои ром кардан ва дар ҳамун майдон зери фармони худ қарор додани ҳамун ҳайвонҳои ваҳшӣ машғул. хуб, мо масалан ба онҳо ба бозингарон мефаҳмонанд. қисмати аввали савола гуфтем. Шумо ин чизе ки шумо гуфта истодаед аз ҷанги ки ҳамун ҳайвонот, ина фаромӯш кунед. инҷо фақат гап дар бораи муҳорибаи гладиаторҳо меравад. қисмати дуюм, тасаввур кунед ки агар субҳ он мусобиқае ки болотар гуфтем баргузор шавад, бегоҳ мусобиқаи гладиаторҳо ва шумо ду гурӯҳи одамон мегӯед ки яке қисмати гурӯҳи дигаре ҳал мекард дар ҳамин муҳорибаи гладиаторҳо. кадом ин ду гурӯҳ аст? киҳо ҳастанд ино? мусобиқада кишид чӣ мешавад? як каса бояд бизана. давомиш чӣ мешавад баъд? бояд хуб, ҷавоби шумо чӣ вақте аст? ки гап дар бораи доварҳо меравад. доварҳо меравад инҷо. яъне ки як гурӯҳи дигаре ё қисмати гурӯҳи дигаре ҳал мекарданд. маълум доварҳо қисмати киро ҳал мекарданд? гладиаторҳое ки мағлуб мешуданд ҳатман кушта мешуданд. ки ҳал мекарданд ин чиро? ҳамира довар довар ҳал намекард. киҳо ҳал мекарданд? мусобиқа. киҳо он ҷо ҳастанд? ки будам? киҳо ҳастанд? бо ашрофзадаҳо набуданд? киҳо ғайри иштирокчиён бо киҳо ҳастанд? рӯҳониҳо буданд. киҳо? киҳо? худи мухлисон бо лайки дизлайк нав дар хотири мо. мухлисон ҳал мекарданд. ҷавоб камоан дуруст аст. нав дар хотири мо. яъне онҳое ки мағлуб меомаданд, тақдири онҳоро мухлисо ҳал мекарданд ки он нафар кушта шавад ё ки ба ӯ шанси зиндагиро бидиҳанд. яъне ҳамин чизро мухлисон ҳал мекарданд. саволи рақами 4, таваҷҷӯҳ кунед ба савол ки онро устод Амонулло Султон барои мо фиристодааст. як замон дар Иттиҳоди Шӯравӣ низ ҳамин гуна
ба хулоса меоянд ки амон таҷҳизоти кӯчарубии мардуми кӯчарубро инам ҷорубҳое ки онҳо доштанд дастаи он ҷорубҳоро хеле кӯтоҳ кунанд то натиҷаи беҳтари кор ҳосил шавад. чӣ натиҷа дод ё чӣ натиҷаро интизор буданд аз кӯтоҳ кардани дастаи ҷоруби мардуме ки ба поккорӣ машғул буданд, яъне кӯчаҳоро мерӯфтанд? аз кӯтоҳ шудани дастаи ҷоруби онҳо чӣ натиҷа меомад ба даст? саволфаҳм аст? марамат як дақиқа вақт фикр кунед. تازه نمیرم ممکن که همون شاید برای همه چون اما چت استفاده برای سولبر خچون از من بردن بله از من بردن چند پاست مقصد میروم ممکن همین باشه اولین درجه می چند است از بین رفتن چند آن اینجا برای پاکیزگی اومده است مقصد وقتی که چه دست جاروبی دست کرده چه میروید دست رو تازه‌تر میروید نه تازه‌تر باشد اوستا آدم میروید تازه‌تر اگر دروز دستش باید نگاه کنیم یک چیز دیگه است آخه همین جاروبی دست دراز قطعی آدم نگاه کنیم یک تجربه دست دراز همه استفاده بردن نمیتونه مثلا کودکای استفاده بردن نمیتونه اون شخصی که قدشون پست استفاده نمیتونه برده جورب پس کن همه ممکن برو با تازه‌تر شود همین چند برای از من این سوال واسه باش ما سوال یک نشه برای همین صبح عجیبی باید رفتی یک نشه مقصد همین چطور بیان کنیم آخه همه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат сардори даста ки ба саволи устод Амонулло Султон аз устодони забони русии мактаби рақами 9 ноҳияи Муъминобод ҷавоб мегӯяд. марамат. муҳтарам роҳӣ узви даста ҳамакаса ба як хулосае омадем ки савол чун бастагӣ дорад ба бештар ба занҳо, модарҳо ва хонумҳо вогузор кунем посух гардондан ба саволро ба шоира Мирзоева. азои дастем. محترم روی ما به خلاصه آمدیم اعضای گروه که اساسا سبب اونه که آنها دسته جاروب رو کوتاه کردن در آن بود که چنگ رو از بین برد. یک سببش چنگ با دست چنگ نشود هنگامی که دسته جاروب دراز باشد هنگامی که میروبند چنگ میشود نه اونقدر آسان است اون رو استفاده شما آخرین بار کی با جاروب خانه رفتین؟ صرف چند بوده نه؟ چند سال پیش نه؟ بله چند سال است که شما جاروب نگرفتین به دست نه؟ راست. خب من با یادتون میارم یادداشت میشم که چنگ جاروب از دستش نه از قسمت پایانی آن که بالای فرش یعنی به حرکت می‌دراید از او وابسته است. یک واریانت دیگر هم داریم محترم روی. خب هنگامی که شما گفتید که دسته های جاروب را کوتاه کردن شاید سببش در اون باشد که جاروب دستش دراز رو نه همه استفاده برده میتواند. اصلا شخصانی خردسال یا اینکه بزرگ هستند سببش در اون است که هنگامی که کوتاه کردن جاروب رو همه میتواند استفاده برد. خب میشود که باز پاکیزگی کدام جواب قبول کنم؟ ما در اینجا با خلاصه اومدیم که ما دیگر فکر کردیم محترم راوی وقتی که دسته جاروب کالتا باشد اون رو آدم ها مقصد میقپند پاست میروند یعنی چنگ نمیکنند اگر که دراز باشد اون رو همون من برای شما کمک میکنم. اینجا گپ درباره چنگ نمیرود عموما گپ درباره چنگ نمیرود. شما چنگ فراموش کنید. خب سبب کوتاه کردن دیگر چی بود؟ با یک عادتی همان مردمی که راهها را تازه میکردن با یک عادتی آنها وابسته بود و وقتی که دسته جاروب کوتاه کردن جاروب ها هر گونه میشوند. جاروبایی که مثل که ما داریم، جاروب‌های دیگر، جاروبایی که مثلا با دسته های مخصوص پیوست بودن، واریانت های گوناگون بود. خب و دسته آن را کوتاه میکردن که همان نتیجه به دست بیاید. چرا کوتاه میکردن؟ یک واریانت دیگر در ذهن ما چرخیده ایستاده خب مرامت اما دسته های مستحکمی که در جاروب های کوچروبی بودند خب بعضا وقت سبب میشد که کوچروب ها شبانه به همون تکیه کرده خواب میرفتن.
шабона ба он такя мекарданд. бале хоб мерафтан ба ҳамин. хоб мерафтанд ё дам мегирифтанд? дам мегирифтан, Дам хоб мегирифтан, мерафтан ё ғанаб мерафтан. ва вақте ки дастаи онҳоро кӯтоҳ карданд, онҳо маҷбур мешуданд кор кунанд. кор кунам, бале. акнун дар бораи хоб мерафтан ин ғанаб шубҳаовар аст. мерафтан, бале, ғанаб. ҳатто ғанаб мерафтан ҳам шубҳаовар аст, вале он ки дам мегирифтан ин комилан дуруст аст. мақсад ин буд ки дастаи ҷорӯбҳоро кӯтоҳтар кунанд то аз рӯи одат ба он такя карда дам нагиранд, яъне кор кунанд. ва вақте ки дастаи ҷорӯб бисёр мувофиқ аст, онро ба даст гирифта, яъне ба он такя карда дар як ҳолати бисёр роҳат метавонистед ки бо нафари паҳлӯтон ё бо кадом як раҳгузаре суҳбат кунед, чақчақ кунед. саволи рақами 5. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. дар кишварҳои гуногун ба хонандагони синфи якум истифодаи он чизро меомӯзонанд ва зарур биёяд маҷбур мекунанд то ёд бигиранд. ва он чиз сабаби мустақим ва озод тарбия ёфтани кӯдак, инчунин ба масъалаҳои ночиз хавотир нашудан мешуда. яъне боис мешудааст ки онҳо ба ҳар чиз ки аз ҳар чиз нигарон набошанд. ин ҷо гап дар бораи чӣ меравад? истифодаи он чизро барои синфҳои як меомӯзонданд ва кӯшиш мекарданд ки дар онҳо чанд чизро тарбия кунанд. аввалтар аз ҳама мустақил буданд ва нигарон набудан аз баъзе амалҳо ва аз натиҷаи онҳо. яъне ки он гурӯҳи устодон фикр мекарданд ки кӯдак бо истифодаи ҳамин чиз, яъне метавонад натарсад, мустақил бошад ва дар ҳамон тасмимҳояш яъне ба қавле баҷуръаттар бошад. гап дар бораи истифодаи чӣ меравад? марамат, як дақиқа вақт фикр кунед. замаскара агар тарҷума кунем чӣ? ислоҳ. дар бораи шиноварӣ сараввал кӯдакро барои ин навиштанро ёд медиҳам. охир не навиштан вай муҳим нест, вай хавотир набошанд. мумкин ки истифодабари телефон бошад. синф якам истифодабари телефон. як вариант. дигар мешавад шиноварӣ, нишон додани шиноварӣ. балки ғарқ нашавад. дигар вариантҳо мешавад ки дар мамлакатҳои наздик баҳрӣ бисёр дида мешавад. мегӯям ки чи аз амалҳояш бисёр фикр накунад, мегӯям хеле боҷуръат боша. ҳамин ки замаска боша, мисол ҳар хаторо ислоҳ карда мешавад. хаткуркунак ё замаска. ҳамин ҳар тишта барои ҳар давлат чиштан амали зиёдтар аз иштан. ҳамин шиноварӣ ҳам дар ҷои муҳим аст, барое ки бояд нишон диҳад ки онҳо як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марамат, сардори даста ки ҷавоб медиҳад? муҳтарам роӣ, ба ин савол узви дастаи мо Сабрина Нигин ҷавоб медиҳад. марамат Сабрина. чун инҷо давлати муайян наомадааст, мо ба хулосае омадем ки шояд ин омӯхтани истифодаи замаска ё хаткуркунак бошад. пеш аз ин истифодаи чизи дигаре бояд бошад. пеш аз он ки хатро кур кунад, як чизи дигаре бояд бошад. навиштан. хуб, яъне барои онҳо аввал истифодаи чиро меомӯхтанд? чиро меомӯхтанд? дар ин ҷо роҳи як фикри дигар омад ки вақте ки кӯдак аввал ба синфи якум меравад, устодон кӯмак мекунанд ки вай навиштанро ёд гирад. тарзи доштани ручкаро ҳам фаҳмо, лекин вақте ки ранг бо ручка аст,
ӯ пок намешавад ку дигар. ранги ручкаро ба замазка пок мекунам. фаҳмо леки дар синфи як ин чиз нест ин оли. чиз мумкин нест. яъне дар синфи як чи аст? хат куркунак. Не, пеш аз хат- он чи аст? пеш аз он. варақро кандан. шумо бисёр наздик омадед аммо ҷавоби дурустро нагуфта истодед. яъне ки устодо фикр мекарданд ки истифодаи ҳамон чиз барои кӯдак бисёр муҳим аст ва нишон медоданд ки мумкин дафтараш шумо аз хато кардан натарсед. ҳамин чиза дар кӯдакон мақсад тарбия шумо мекунад. чи ами натарсед мақсад ёд гиреду боз мумкин дафтарашонро иваз мекарданд. вақте на ки шумо хеле дур меравед аз ҷавоби ин дуруст. ҳолат ба гуноҳи худ иқрор шудан аст. умуман ҷавоби шумо чи аст? истифодаи чиро меомӯхтанд ба онҳо ва бо он роҳ он чи ки болотар гуфтем дар ниҳоди кӯдакон тарбия мекарданд ки онҳо аз хато кардан натарсанд. чӣ? ба гуноҳи худ иқрор шудан. истифодаи чӣ? замазка. истифодаи чиро? қалам қалам. қалам қаламро ҳамин ҷавоба қабул кунам? ами қалам аст. охир қаламро вақте кӯдак наздик Қалам. гуфтам ки ами вариант наздиктари нагуфтаги қалам аст. қалам қаламҳо қалама кур карда мешава ба хат. кур карда қаламро мешавад. мақсад кӯдак нависад кур карда мешавад. яке агар хато кунад тоза мекунад ва ин водор мекунад ки ӯ натарсад аз хато кардан. бо бовар навишта метавонад. бо бовар навишта метавонад. медонад ки бо агар хато кард онро ислоҳ мекунад. ин ҷавоб ин ҷавоби комилан дуруст аст. ва бори аввал аст ки дар бозии рафиқонаи мо 6-0 ба манфиати иштирокчиён аст. ташаккур мегӯям. ё саволҳо осон буданд, ё ман баротон зиёд кӯмак кардам, ё шумо воқеанам доно будед. ё ҳарду ё ҳар се. ё ҳар се воқеанам. ташаккур мегӯям барои шумо. бинандаи азиз, ин бозии рафиқона буд ва намояндаҳои чанд тим дар ин бозӣ ширкат доштанд ва ман шуморо даъват мекунам барои иштирок дар бозии интеллект шоу. баъди чанд бозии дигар мо мавсими нава шурӯъ мекунем. ин бозӣ ҷанбаст мешавад ин мавсим. албатта тимҳое ки ҳастанд онҳо метавонанд иштирок кунанд, дархост пешниҳод кунанд, вале мо тимҳои навро интизор ҳастем. аз ҳисоби мардуми сину соли гуногун, касбу кори гуногун, ман бисёр хоҳиш мекунам марҳамат биёен ва иштирокчии ин бозӣ бошен ва сатҳи ин бозиро бозам баландтар бардорем ва будани бозиҳои зеҳнӣ, клубҳои зеҳнӣ бисёр муҳим аст. ва ман умедвор ҳастам ки шумо аз ҷавоби саволро наёфтан наметарсем. бисёр аз тимҳое ки меоянд ва баъзан хоҳиши иштирок мекунанд, онҳо ҳамин гуна фикр мекунанд ки агар ба саволҳо ҷавоб дода натавонистанд, ин комилан айб асту онҳоро намедонам дар корхона баъд шояд ки бо ангушт нишон медиҳанд. ин андешаҳои нодуруст доранд ки фикр мекунам ба ҳеҷ ваҷҳ ин тавр нест ва мо махсус бозиҳоро баъди соати корӣ мегузорем ки то барои сабт мувофиқ бошад барои онҳое ки кор мекунанд ва умедвор ҳастам ки мо якҷоя метавонем ки як клуби воқеан зеҳнии хубро бисозем ва ин анъанаро идома бидиҳем. марҳамат, ҳар вақт ки хостем ба муассисаи давлатии телевизиони Сафина биёен ва номнавис шавен ва бо низомномаи бозӣ ошно шавен ва вориди мавсими нави интеллект шоу бошем. шумо почтаро барои навиштани дархост дар экранҳои худ мебинед ва ба ин почта ҳам метавонед бинависед ва мо бароятон раҳнамоӣ хоҳем кард. субҳон ҷалилов будам. то нашри дигар комёбу муваффақ бошед.